Ассалому алайкум дӯстони азиз, шумо қарор доред дар канали Душанбе Сити. Хоб бародаро, раҳмати калон ба бародарое ки канали моро дастгирӣ мекунанд, подписатсия мекунанд, лайк мемонанд. Кадоми нашод реклама хонаи фурӯшӣ кардани дошта бошед, занг занед дар номерои админ 915 61 53 53 дар болои экран. ҳатман кӯмак мерасонем. Хоб, хонаи навбатӣ мо дӯстон қарор дорад дар ноҳияи Фирдавсӣ, колхози Россия, наздики прокати Москвич. Хоб, ина дарвозаш хонаи фурӯшӣ. Камтарак хона ремонт дора, брусчаткош рафтестай. Дарвоза ранг мешава ранги сафед дӯстон. Ранги девор. Пеши хона полниси асфалт. Бисмиллаҳи раҳмони раҳим. Медорем ба даруни хона. Хоб, дӯстони азиз, 4 сотиқ заминаи хона. Ина агаро дора диден. Брусчаткош ӯзи рафтестай. Ина барош дики камен мешава ина хе. Ҳозир мезананд, ҳамаша тайёр мекунанд ами сроки наздик да. Якчанд гуна дарахтҳо дора. Хоб, гуфтем ки 4 сотиқ замин. Хона дидесен, хона 10 метр дурозиш, 8 метр паҳмишай дӯстон. Обши 190 квадратни метрай. Агар подвалаш қатъи сокунем, подвалаш 30 квадрат. Обши 190 квадратай хона дом. Канализация дора дӯстон. Хоно ба кирпичи пухта сохтагай. Агароча дора. берунда гуфтестанд ки иҷа бояд туалет, ҳоҷатхона мешава. Ҳоҷатхона мешава иҷа наздикида сохта меша. Турбои канализация нахи бировардагиай бари хона. Лестницашам ба наздики ремонтиш мешава. дарунои хона полни ремонт дора. Хоб, байни якум дим монолитай дӯстон. Подвалша хасиён кана мекунем. Подвалаш уже сафед кардагай. Инами лестницаш, инами корои иҷаш мондагай. Кафе пафелиш тамом. Дига ҳамаш тайёрай дӯстон. Хоб, бисмиллаҳи раҳмони раҳим. Медорем ба даруни хона 6 ба 5 холи калон. Обши 6 дар хонае дӯстон. Видеоро то охирша тамошо кунед. Ӯзи якум дим мебурем, дим этаж медорем. Баъд нархи хонара гап мезанем. номерои соҳиби хонара мемонем, занг мезанем, маълумоти пуррара соҳиби хона метиҳад. Хоб, 6 ба 5 гуфтем холи калонаш. Полни абои задагай, ламинат. Ростаки якум даяндар да кухня мешава. Кухня 3 ба 3. Ремонтош тайёра уже. Панҷ ба се якум хона. Болош ина хеле рамка задагай. Натяжной потолок. Терезаи пишти хона. Бахча душевой дора. Ливона туалет. Полни кафел.
خب یکم خونه بود دوستان. اینا دیمگیر خونه 3 با 5 با 3 ایشان خیلی натяжной потолок, ولی обои гирифтагӣ ламинат, ҳама полош ламинат. ина бари хона дистансия ҳаст. пишти хона забор, деруб ҳаст. лестница барои бадои мошина. خب از سر راه سر میکنیم. یکم خونه های لیسینسا 4 با 3 4 با 3 پولی обоиш тайёр кардем. ремонтиш сӯзай. демгир хона 5 با 3 коридор да ванна туалет дора. термикс вольни кафе гирифтагӣ. дарошон ҳамаш як номуд. хонаи дигариш 5 با 3. ин хона пеши рӯпарои дарвоза мешавад, рӯпарои ҳавлӣ. балкон дора. балконаш оли ремонт рафтеса. инҷоша мекунан кафе чизе мешава мезананаш. пеши хона охиронги хонаро мебинем. баъд нархи навора гап мезанем. хонаро гап мезанем. хоб охиронги хона 6 با 3 дӯстон. дар шамрӯ пароям ки парои дарвоза 6 با 3. خب دوستان یک بار یا تکرار میکنیم که خونه قرار داره در ناحیه فردوسی، колхози Россия، نزدیکی прокати Москвич. 4 сотих замин دوستان. канализация ҳаст. обши 190 квадрат метр. кирпичи пухтахати хона сӯхтагӣ шудааст. 6 зархона обши. нархи хона 1 миллион 100 ҳазор сомон бо савдо мешавад. номерои телефон 918 66 14 66.
зан занед дар номеро кадоме нафаҳмид чизе маълумоти пурра соҳиби хона месадистон. хоб дастгирӣ кинед, канали моро лайк монед, подписатсия кинед, кадоме ки видеои моро тамошо дора лайк монед, ҳатман подписатсия кинед дӯстон. Нашуд реклама, номерои админ зан занед.